Алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз бозор аст дар бозори Қурғонтепа, Дакано, ҳиндук, мирғ, мирғобӣ, хурӯзҷанг аст. Съёмка мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Зинда бошед, саломат бошед. Видеора то ахира тамошо кунед. Роман нигаҳдорту бошад. Короче, хурӯзи тухмаш чанд сум? 10 сум гирифта иша? Ча чанд сум мегӯ? 120 мегӯям, муомила. 120 сум мега, бо савдош мега, ништяга конкретно. Рӯзи тинҷа 120 сум мега, бо савдо мешавад. Ира чанд гуфтеса? 180 дига, ништяга. 180. Бо савдо мешавад ё ки? И кудак газоли майда будааст, короче, 180 сум савдо мешавад. Ман 20 сум арзон дар мегам. Ира зада, короче. Я сола шидас бия ба фирма. Дар ҷанг чӣ хела ҷанг дохти ягон буд? Ҷанг хеле бародар завис. Зура. 160 сум мешидааст, короче, 160 сум. Ира чанд гуфти, ака? 100 сум, короче, хрӯзаи. И сирхаши? Душ 150 савдо. Чӣ? 150 буда, бо савдо мешавад сирх. Сафедаш 100 сум буда. Ҳардуш хрӯзан, короче. Акани ништяга. Я сола шудааст? Я сола. Як я иша чанд мегӯ? Яъне 100 сум будааст, короче. Не, короче, 100 сум дора, бо 90 сум мешавад. Хрӯза. Иш чанд сум мегӯ ира? 80 сум гуфтесааст, короче, хрӯз ништяга. Пех надора, ё? Не, чуҷа. Чуҷа будааст, короче. 80 сум. Хрӯза ништяга. Ане хрӯз. Э, айкия эй. Мағаре. Чанд сум мегӯ ира? Айкия? На 95 чуҷа будааст. Ира сер мекунӣ, короче, мезана чанд тара бурида, чанд хрӯза задагӣ барагира 500 сум бурида. 180 сум. Куд мезанад. Мера, короче, 90 сум мега, бо савдо мешавад. Хрӯза. 90 сум деда, бо савдо мешавад, ништяга, короче. Дар бозори Қурғонтепа. Короче, не 75 сумия. Хрӯзои чалишан 75 сум. 60 тоҷ дорам нашав. Ина, короче говоря, хрӯзан ҳамашу 70 сум. Ина чанд сум гуфти ира? Чанд сум гуфти? 120 сум, короче, ина ништяга ина. 120 сум. Мирғои российский будааст. 60 сумӣ. Ёра чанд сум теса? 110 сум. Короче, паран 110 сум. Мо амия нуш 150 сум. Наре муда? Нара. Заргуш 150 сум ништяга, фасони хушва. Чанд сум мегӯӣ сияҳа? 160. 160 сум як дунаша. Ҳар ҷо чанд сум? 320 сум, короче, паран ҳар ҷо нармуда? Короче, заргуши фурӯши. Э чанд сум мегӯ? Заргуш чанд сум майда? Не, 25 сум майда заргуш. Иш чанд сум? 70 сум. Иша чӣ? Чанд сум мегӯ? Короче, чанд гуфтӣ? 70 сум ништяга. Майдака чанд гуфтӣ? 25 сум майда ништяга. Ин сфера 60 сум? 60 сум. Мода ё нара? Нара, нара. Нара. И ти чӣ? Мода будааст. 60 сум бо савдо мешавад. Чанд сум ай? 100 сум. Кадмуш нара, кадмуш муда? Ҳардуш. Короче, нара. Нара. Чанд сумяне? 25 пул арзон. 25 суми дига бо арзон мешавад заргӯш. 25 суми заргӯш. Чанд сум мегӯ ҳиндукора? 250 сум. Нармуда иш чанд сум? Нармуда. Иш чанд сум? Иш ҳами нарха. 250 суми ништяк айна ҳиндукои зура айна нармуда тамошо кун. 250 суми ҳиндук. Дусад панҷоҳ бо савдо мешавад. Мурғоби чанд сумя? 80 сум, 120 сум. Мурғоби 80 то 120 сум. Мурғобира чанд? 65 сум. 65 сум. Сум намедаё? 65 сум. Короче, инам мурғбозори Қурғонтепа. Мурғи мурғоби, ҳиндука, любой чи.